Салом, салом, дӯстони азиз, хушхабар. Инамо баъди чанд қайт дар группа будан, ай 11 ис дар группа будем, фақат ҳавои хунук, хунук, хунук. Ина имрӯз иншоаллоҳ ки ба берун биромадем. Ҳавои тоза ина нафас кашидистем. Ҳар рӯз хунук буд ҳаво то ҳамин рӯза фақат 30 градус, 25 градус, 40 градус, 20 градус ам хунук будак. Ина имрӯз мегӯянд ки ба хел -1 ай, -1, -2 градус. Ина мо берун биромадем, ҳаво хай хунук нест, хунук намехӯрем, нормальный якай. Ҳавз пӯшидаги қати кӯдако. Ина иҷа нигоҳ кунед, чӣ хел барф бисёр боридагие ки ина иҷа снеговикҳои ма будан, бечоро ина ё тай барф шидаги. Ҳанӯз и барфа ма тоза мекунам иҷара. Снеговикҳоро мебурорам. Инҷа як оила, иҷа ота, папа, мама и ребёнок. Ина мехел ҷоро тоза мекунем. Инҷоро ҳар чиро ки родитело омадан тоза кардагиян, чира участкара, участка камтар тоза шидагиай. Агане ки иҷо тай барф буда. Меомадан як рӯз пас тоза мекарданд. Ну кае ки барфи баланд мебурдем, меомадан тоза мекарданд. Кае ки барф паст боша, ман худам тоза мекунам участкара. Ина мехел. Дӯстони азиз, ина иқа лопаткара гирифтам. Иқа тоза кардам ки натонистам. Ина папашона бировардам иқа то нимша. Ина очашонади ребёнокшо натонистам, аяқиба уҷа натонистам бироварда. Родителора хачи мекунам, мепурсам, падару модарора. Меоян инҷаро тоза мекунам, насиб боша. Ина нигоҳ кунем барфи болои чиё мо чӣ хел шуда, чанд қа шуда. Ёрол бо тоза кардаги будан. Ина ҳам шудагие. Намехел. Намегулӯи ҳамаи чи. Ҳама да барф тоза кунӣ. Не барф. Имрӯз ҳаво хушрӯай. Ҳарчиро ки худоро шукр биромадем ина. Чанд рӯз буд дар берун. Ой, дар даруни группа саромон гаранг шуда буд дар бағоҷағи кӯдако. Имрӯз ҳарчиро ки ҳаво хушрӯай биромадем ина. А 11 ис биромадагӣ набудем. Воспитателё ҳама тоза кардестан участкаошона. Участкаи моро ҳар чиро ки родитело омадан тоза карда буданд. Кӯдако имрӯз каманд. 6 кӯдака имрӯз группаи мада. Айним зиёдаш касал шидагиянд. И барфи болои мошина бинем. Болои мошини пожарнира ранги торт шидагиай. Кормушка. Имрӯз фуромӯш кардем ки қачи биёрем. Хлеба, батона ягон чи биёрем ки бимонем гулешкакои бечорада. Рӯза меовардем. Ҳар ки мебиромадем прогулка. Кормушкакои бечорани чанд каштае ки ҳеч надода ягон чи. Прибарф шидагиян. Мушабинем чӣ хеле ай. Бечора кормушка. Пури барф. Кормушкара бинед. Кӯдако бозӣ кардестанд. Як хело группҳошон дуромадестанд. Оз нянечкаи мони меояд ба сармона, мони мерем группа насиб боша. Ина и через участка гузаштесем, иҷа даже ёлкаш ноли нагирифтанд. Ёлкаш мондагӣ. Тамошобинони азиз, ма ай кор биромадам ина. Оз магазин рафтестам, мегум ки чӣ кунам. Мегум ягон чӣ бихарам, ҷигар, печени говяжий бихарам, гуляш кунам, қати гречка. Инам хеле ин оз магазин медром. Сибоша магазини Магнит. Чанд дарс доштем, Сабрина? Ой, 6 уроков было у нас. Какие уроки? А? Какие уроки? Технологии 2, английский, история, математика, информатика. Понятно. Что, оценки получила? Ну да, по технологии 5 или по английскому 5. По технологии, по английскому. английскому? Да. Ну, по английскому за контрольное чтение. Вот. Вот, а по этому, по технологии я по политике испекла. Мошини калон мегзара, ком қана метарсам. Чӣ метарсӣ? Бораи худаш рафтасе, бораи худ. Все равно, охи. Худо нишонат як яха як чи кам мошин камтар агар уст шава. Худо нигоҳ дора. Эх, тағйир насиб. Торик торик ина корд омадем, торик торик бо рафтесем хона. Группа блины. Что готовили на технологии? Блины. Чем бросили? А, понятно. Блины сегодня кушали? Да. Наша группа блины. Блины. Алҳамдулиллоҳ. Пиршаи. Здорово. Касал шуда, яку бу ҳамар касал мекунад. Як бор коронавирус шудаги буд, ҳамар коронавирус кард. Не-не. Маска кашидам. Маскаи ягон чира намегирад. Не-не. Слушайте, одна наша группа блины, а вторая группа оладьи. Не. Девочки, на две группы, что ли, вы разделились? Ну просто кто-то захотел блины готовить, а кто-то оладьи. А. Учительница нас разделила. Ага. Все, тогда на выходные будешь блины готовить нам. Да, кстати, сказали приготовить еще дома, чтобы мама оценила. Да, блины этот, с начинками, с разными. С творогом, с этими, с мясом. Я с мясом хочу. Фамилия? Насибуша. Хона да ягон чи хӯрдани ҳастай? Бале, ҳастай. Чи ҳастай? Чи ҳастай? Ё ки ҳама чиза касали хӯрдӣ? Ошай, голубцияй. Ча гап нест. Оши голубцы кардӣ? Пирожкияй. Ая буду пирожкиро нахӯрдӣ? Для нас осталось ничего. На кӯчаи мо тамошобинони азиз. Чай мо. Кӯчаи мо. Инамо кӯчамон дар омадем, арӯс овардан. Сигнал додан. Э, куҷо рафтӣ уса? Пеш хона. Ҳусни хона бибин. Сейчас я вам покажу наш дом. Вот тут он начинается, вот это вот начинается. Вот тут вот. Ҳайс намебина. Ну вот это будет, сейчас это делаем. Ки боша давраи Союза ба ёд Вот, вот шуда. это наш дом. Дӯстони азиз, имрӯз дар хонаи мо ибега дар ужин чӣ будай? Гуляш. Гуляш ба ҷигари гов. Имрӯз ма магазин даромадам пасаи кор, ҷигар гирифтам. Иҷа 800 грамм, қариб 800 грамм ҷигарай. Ма майда реза кардагӣ, саломками, ранги сабзивурӣ реза кардагӣ, ҷа жарить кардистам. Ҷигар жарить шид, пиёза дохтам. Ҳози савзира медозем, як савзира неям чӣ гузарондагиям, атёрка савзира ина жарить мекунам. Ҳамаш ки бирён кешидак, баъд 2 қошиқ томат медозам, намакша соз мекунам, ягон приправа боша приправа медозам. Баъд вақте ки ҳамаш ки обжаривать чид хушрӯ шидак, баъд овша мерезам. Овша ки рехтам, камтар ки ҷӯшидак, камтар ки ҷигараш мулоим шидак, баъд 2 қошиқча орда қатъи ови хунук якҷоя мекунам, арара мекунаму дар овуш мерезам. Камтар меҷӯша баланд, вақте ки ҷӯшидак, баъд пасташ мекунам камтар, ҳамхел ҷӯшида места, хеле ғафса ки хушрӯак мешавад гуляши сирхак. Баъд қатъи гречка насиб боша мешинем, ужин мекунем. Дӯстони азиз, касоне ки дар канали ман меҳмон мешаванд, подписаться мекунанд, бисёр ҳамаи шумо миннатдорам. Дастгирии шумо ҳама вақт пешравии мо аст. Ай шумо бисёр ҳам миннатдорам. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Боз касоне ҳастанд ки Ай аввал маслиҳат мекунанд, ки биёен, якдигарро дастгирӣ мекунем, подписаться мекунем дар каналҳои якдигар. Подписаться мекунем дар каналшон ва ё подписаться мекунанд, камтар пас баъд мебинӣ, ки уже отписаться кардагиянд. Дӯстони азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки биёен, то охира дар каналҳои якдигар местем, якдигарро дастгирӣ мекунем, якдигарро хурсанд мекунем, зеро ай мо ягон чи намерававу дили якдигари мо хурсанд мешавад. Барои ҳамин беҳуда намегӯянд, ки ту Каъба чӣ меравӣ, дилеро дарёб. Дӯстони азиз, ба ҳамаи шумо сиҳатию саломатӣ мехоҳам, хонаободӣ мехоҳам. Дар куҷое ки бошен, Аллоҳ доимо нигаҳбонтон бошад. Дар ҳамин ҷо мехоҳам видеои имрӯзаи худро ба охир бирасонам. То видеоҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.